ҳамватанои азиз, умедворам ҳама каса хубен. имрӯз як каме суҳбатмон аз 3-4 минут зиёдтар мекаша. Як гуфтем як чанд ҳафтаи гузаштара бигем хабароша ба шумо як бигем машварат кунем, як гуфтугӯ кунем ва ҳар мо фикру ақидамона бигему ва шумо ҳам дар комментариё бигем саволотон ёки фикротон андешаотона бигем пешкаши тамошобинон хонандагӣ кунем. ҳай марз, граница, конфликт Қирғизистон, Тоҷикистон яке аз бигем проблемаҳои охири март, аввали апрел шуд ва то ҳол ин мушкилӣ ҳалли худро ёфтагӣ нест. Парлумони Қирғизистон пешгирӣ карданд ки ҳамон Аксай, ҳамон қишлоқе ки ба ҳамон қишлоқи тоҷикон вору ҳамсоягӣ дора, ҳамона бигем стратегический участок ном баркунанд ва одамое ки дар оҷа иштирок карданд ба ҳамао ягон сипоснома ё ягон то ҳатто медалла дода шавад. яъне бинем ки мардум чӣ хел барои мардуми ки дар ҳамонҷо иштирок дошт дар ҳамон хунрезии тоҷико қадар бигем вай баланда мондестаншон. ине ки парлумони мо хапа дар бораи чиз намега. чанд соло ҳаст, аз соли 89 ин кор. ва аз ин чизам огоҳ бошем бародарон, ва яъне ки намонем ки ҳамин масъала пӯшида шаваду ва хомӯш бошад. ҳама вақт пурсидан дар кор, донистан дар кор, навиштан дар кор, гуфтан дар кор. ва баъд аз он як занера дар душанбе як милиса мезана, гаишник, коргари бедеа бигем. ура аз ҷавобгарӣ озод карданд ва гуфтанд ки ӯ занак касали рӯҳӣ дорад. яъне ки касали рӯҳӣ касе дошта боша, аз ин пас дар душанбе бо эҳтиёт гардем, барои ки кормандони милиса ҳуқуқ доранд шуморо латту кӯб кунанд ва ба ҷавобгарӣ кашида нашаванд. огоҳ бошед, ин хеле ҷомеа, яъне ҷомеае ки мумкин дар африқо ягонҷода дар байни одамое ки ҳолиам лӯчиш мегарданд бесвета ва 21 аср бесвет гуфтум хандам гирифт. ватани мо ҳам бесвета ҳам ба ҳамон авбошиё монанд шидаги ваи равиши ҳаёти мо. ва огоҳ бошед, ягон хештабор, ягон шинос, ягон ҳамсоя дорем ки касали рӯҳӣ дошта боша, эҳтиёт кунем ки дар кӯчаҳо милисаҳо латту кӯбуш ки карданд ба ҷавобгарӣ кашида намешаванд. ма тасаввур карда наметавонам ки дар ягон давлатҳои обод ҳамин хел ҷавоб мо мегирифтем аз кармандои милиса. хай чизе ҳаст, аз мост ки бар мост. бале. ва як темаи дига, темаи наврасон, аблава. аз аблава ҳама мегрезанд. як чанд бародарое ки блогеранд бигем блог кардиянд ки нагрезену вай бошен, бигем ба хизмат омода бошен, хизмат кунен, яъне сарҳади чизи хуб аст. он бародари блогер мумкин надонад ки вақти соли 2016 наврасон напарондан, ҳатто ҳамон вақти автомат бардоштан дар марзи Қирғизистону тир сар додан ҳавода, яъне ягон кас аз қирғизо кушта нашида буд, ӯро суд карданд, срокҳои калон доданд, солдатода. барои ҳамин нагеен бачаҳора ки бирен хизмати граница кунен. хизмати границаро бимонанд ки мекунем. охир мора ҳукуматмон ба болои худ монзурай. ва ин чизо болои ҳамаи чизо ҳамин зам мешавад ки яъне то ба кая ки мо хомӯш местем ба фикри ӯ ҳукуматдор бошаду ӯ милиса бошаду дигара дигар. ҳам милисаҳо шумо вақте ки як каса шиканҷа мекунем, ба сари як кас
фишор меорен, як аса азоб метен, зулм мекунен дар болои сараш, шумо чӣ фикр мекунед пага дар пеши мардум вақте ки рост меистед, бовар кунед, мутмаин бошен ки дар пеши мардум шумо пага ҷавобгӯ мешавед барои коротон. ва чӣ мегӯед? И приказ буд, фармон буд, фармони болобуда, аз болобуда бипурсед. шумо ҳамку як бигем як шумо ҳам ҳамин миллатен, шумо ҳам ҳамин мардумен ё агом шумо агом дигар миллатен. шуморо мардум ярроқ дод, пагонтон дод ки шумо муҳофизатгари мо бошед, на ин ки золимои мо бошед. ба шумо кӣ ҳуқуқ дод мардума зулм кардан? ва аз куҷо шумо чӣ ба фикр мекунед ки ҳамаи шумо метарсед ҳеҷ ка даҳан намекушояд? мо наметарсем аз шумо, ягон кас аз шумо наметарсад. мо ҷавоно тарафдори сулҳу субот будем дар ватан, ҳолеам ҳастем. аз ҳамин рӯ мо барои дар бисёр чизо хомӯш будем, лекин хомӯшии мо маъноеро надорад ки ҳамаи шумо ахид бирена чӣ хеле фуратон ба мардуми оддӣ, мардуми камбағал ҳамун хел хитона бигем ҳамун хел ладнашинӣ кунед мардум қатӣ, ҳамун хел рафтор кунед мардумда. шуморо кӣ ҳуқуқа додад? шумо бигӯед номошуна, бигӯед намин кас моро ҳамин фармон надод, мо даъво кунем, мо гап занем. фикр накунем ки мо аз ҳуқуқҳои худмон дифоъ намекунем, ё ки ҳуқуқи бародарону хоҳарони тоҷикӣ ки дар дохили тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, ё ки аз муҳоҷироне ки дар русия зиндагӣ мекунанд, ё ки аз муҳоҷироне ки дар аврупо ва амрико зиндагӣ мекунанд. ӯ давраи хомӯшӣ ки ҳамаи чӣ коре ки шумо мекардеду мардум хомӯш буду, ҳамаи кори шумо да қир мехӯрд, ӯ давра гузашт. там битен, и ҳаёта, и зиндагия, и ҷои аъзои шумову ҷои гаронии шумо нест. и ҳақиқати ҳоле ки мо дигар хомӯш намеистем. ва кани як мардат пайдо шавад, шумо бигӯед ки милиса, шумо ман мешиносам милисое ки фарзандои фархундаи миллатанд, ҳастанд, камана ҳастанд. ман ба ҳамин шумо вори авбошои золим саволум, аз майда то калонта сар карда, вазиртай, сарвазиртай, заместители вазиртай, полковники, майори, лейтенанти, каси бошӣ набошӣ, мардум ба ту яроқа боварӣ карда дод. ҳуқуқу бигем ҳамин власте ки бигем ҳамин ҳукме ки ту дорӣ, ура мо ба ту бовар кардем додем барои муҳофизати худмон, шаҳрвандо. яъне ту ба ҳамун яроқат мора бо тарсондестӣ, ба дубинкат мора задестиву ва зулму ситам бар сари мардум кардестӣ. ба кадом ҳуқуқ? ту пага чӣ ҷавоб мегӣ дар назди мардум? ё хиёл мекунӣ ки ин золимият як умр пояндагӣ мекунад дар ватани мо? ё хиёл мекунӣ мардум яроқ надорад? мардумам дар кор шава яроқ дастрас мекунад. агар дар кор шава яроқ дастрас мекунад. лекин мо ӯ палидои нестем ки мардуми худмона бо бикушем. ҳарчанд ту милисаи, ҳарчанд ту золимӣ, мо даст намебардорем туда. мо барои ҳамон айҳо зира мо кӯшиш кардастем ки ҳе милиса ба мо ҷавоб бигӯ ки ту ба ки ту хел фармоно метия, фармони зулму ситам. уно умед ҳикоят фа кормандои милиса задан, бигем дар байни пош, бигем ҳамон мард ай мардии ки бигем функсияи мардӣ иҷро мекунад, ҳамон чиз мон ҳаёча сӯзоне, бачаи ёша хай пива нӯшидааст, хай дар ҷои ҷамъиятӣ мездааст, маъное надорад ки ӯро бизанем бикушен. шумо дигар шумо тоҷико кай шуморо мегӯянд сала биёр кала мебарен, ҳамин кормандои майда майда. шумо номус дорен умуман ягонта? шумо ё беақлен ё беномусен. ба фикри ман ҳар душен, ҳам беномусен, ҳам беақлен. барои ки одами соҳиб ақлу соҳиб номус хел рафтора ба худаш чиз намедорад. шумо фикр мекунед ки ҷавобгариро кашида намешин, ва ҳама аз шумо метарсад. ягон кас аз шумо наметарсад. ҷавоно сабру тоқат мекунанд барое ки худо нишон ната ягон норомӣ ҳамин чиз нашавад. лекин и любой чи охир дорад, ҳамун сабри мардумам охир дорад.
ای بابای میگه که از ما ویدیوشا میمونم میگه چی با از وای میگریزین ای خدمت ای برادری عزیز همین منم میگریزم برادر من میگریزه دودر من میگریزه آخه چند سال تو را زدن کشتن لاتو کبقتی همون افیسرها و دتافشینا بگیم همون دیمبلا میمبلش چند کسا را اینوالید کردن یا خیلیش توها زیرا در داودوی دختر بازی شای از پا موند از چی موند این چیزا را شما نمیبینین همین از سببی که جوان امروز میگریزن از خدمت یکم چشم پوشی نیستای و مایل بگیم این کمه یک تا نیم تای لطه کوب کردن و خوراک میخوردگی سالاتو را شما یک بار برین ببینین ما از درون دیدگیم و بگیم همون چستای حربی را بگیم از درون دیدگیم چی میخورن چی میپوشن چی خیلی زندگی بر سر میبرن ما دیدیم در یکم جای دنیا مردم چی خیلی که شما میقبین ابلا و میکنین و میکنین در یکم جای دنیا خیلی نیست این یکمش خودش قانون شکنیه شما حقوق ندارین این چیز دا نکه همون خیلی هم با مردم همین هم یک نمودی ظلم است با ظلم ملیسات ظلم کنین وینیات ظلم کنین حکومتدارات ظلم کنین همه شما ظالمین شما یعنی یک گروهی ظالم جمع شدگین در وطنی مو که خیال میکنین با جوابگاری کشیده نمیشین میشین البته اگر بس نکنین سری وقت است رشتونا با سر بگیرین خیال نکنین مردم شما اچود میپرسه برای که ما نالوگ سپور مویم وطن سومروی میکردگی مویم وطن آباد میکردگی مویم با وطن خدمت میکردگی مویم جوانیمون از دست دادیم در غریبی رفت مردا در روسیه 20 ساله بودن حالا 40 ساله 50 ساله مردا کن یا خیلیش اویله نداره یا خیلیش اینوالیده یا خیلیش گردش کساله یا خیلیش جگرش موندگی از سبب ترانشه کشی و قهرمانان ملت تاجیکن که نه جوانی گفتن نه معیشت گفتن نه زندگی گفتن نه حیات گفتن نه زن گفتن نه کودک گفتن رفتن حیاتشون در غریبی چی کردن که کمی هم باشه تاجیکستان آباد شود یک هر خانواده که آباد شد در تاجیکستان با پول مهاجر این آبادی دولت عموما نه شما مردم فریب نکنین که شما آباد کرده استید شما هیچی ندارین شما در 30 سال هیچی نکردین شما نه فابریکا ساختین نه زاود ساختین نه مهاجرا را گردوندین نه وردین حداقل 200-300 هزار جای کاری تشکیل نکردین لیکن کارتون فقط چی از بودجه پول میگیرین نوروزی و دبدبه میکنین در میلیون دلار در کی در کره و نوروزی شما وقتی که ملت در ماتم است وقتی ملت نانی خوردنش با یک عذاب میوه وقتی هزار آدم زنگ میزنن برای یاردن پلی دختر ندارن اون روز یک پدر برای 7000 سومان وای کرده التماس میکنه که گودکش دختر برانیشون بده برای که نداره نه کار داره نه پول داره نه صاحب داره رکلام ای که در تلویزیون دولتی که شما میبرین در این ایجا قطعی شما دیگه هیچ کار حیران نمیکنین دهنشون نمیپوشین و مهمان قبول کنیوتون دولت وزیره و سروزیر و پرزیدنت های دیگر دولت هر خیلی سمیتون میکنین ها ما میدونیم شما میگن این و این پالیتیک گسونا باید باشه کمک باید با انصافی باشه با پارسی باشه یعنی که پرستوی عادی کرده میلیون دلار تراتید نکنیم برای مهمون قبول کنی از بودجه دولت بودجه را که خطون پر نمیکنین مردم پرش کرده استای و همه قانونایی که توی گورکنی و اید در سرخون همه مردم جریمه میکنین پلش بودجه دا میره و همون هم پلی مردمه شما خطون با قوه خطون یگان سوم نوارده اینو بودجه اگر که آورده باشین مایل من روزی روی شد ماده بکنین دکلاراسیای
коркунои давлата дар интернет ёфта намешава. аб народувад кунен, мардум да нишон битен ки чӣ дора, бек сабур чанд сум дора ва аз куҷо гирифт ва барои чӣ вазираи тибқи қонун қатъи корманди давлатина мумкин нест бизнеси худаш. Неки он мардак дар коркуни давлате бо дар кабинети кориш квартирафурӯшӣ кардеста, бизнес кардеста. Барои чӣ чашм мепӯшен ин чизда? Кани исполняющий органи ки ин чиза ба назорат бигира, тафтиш куна. ҳама хаб мекунанд, не ки мо хаб намекунем, барои ки ӯ қадаи президенти ҷумҳурай, барои ҳама хапаю ӯ да мемонен чӣ кори хоҳа куна. ё ки хел боша, охи ҳукумат и вазиро ҳама якдигараш қатиба хешанд. ба яъне як клани оила чӣ кори хоҳа куна дар ватани мо хомӯш меистодаем? ба ин чиз боварӣ дорем? Мо хомӯш намеистем ва мо наметарсем. асос ҳамин ки наметарсем, бовар кунем, ҳеҷ ка наметарса. вазифаи мо журналистон, блогерон, активист, яъне корбарони фейсбуку, ютубу, инстаграму, телеграм, ҳама ами расонаҳои интернетӣ гуфтан аст ва мардума огоҳ кардан аст ва мо мегӯем ва дифоъ ҳам мекунем. кадом тоҷики дар кадом ҷои дунё боша набоша, мо аз ҳуқуқи ӯ дифоъ мекунем, барое ки мо авбошӣ нестем. ҳатто авбошиё аз ҳуқуқи чун дифоъ мекунанд. Дар Бразилия як медицинскии центрора маҳкам кардан ишида ҳукумат, авбошиё ҳамкун таналич мегарданд, лулулулу ҳамова хеста дифоъ кардестан аз ҳуқуқшон. хелтон мо навасои рӯдакиву навасои восеъ хаб мекунем? хаб намекунем ҳаргиз. ва мутмаин бошем ки мо шуморо ҳоле ёд метиҳем дар пеши мардум ҷавоб гуфтана. якум декларатсияи ҳамаи коргарои давлатӣ декларировать кунанд имуществашона. вақти вазифа гирифтаншон чӣ доранд, баъди 5 сол вазифашона супоридан чӣ хел буромадан рафтан. ӯ чӣ вазир аст, ӯ чӣ сарвазирай, ӯ чӣ муовинои вазироҳанд, коркунои ҳукуматӣ, коркунои бигем раисони ноҳияҳо, ҳама милисоҳо, яъне милисоҳое ки то сатҳи бигем начальство вазората рафтагиам, начальнико бигем раисотои корҳои дохилаи бигем ноҳиявӣ, ҳамаи ё бояд декларатсия нишон битанд ки чӣ доранд, чӣ надоранд ҳозир ва оянда ҳам бояд нишон битанд ки ин ама кора кабо қадем, ин ама қадар бигем чиз доштем, хонаву мошину, тилову танга, ва баъди 5 сол бояд бори дига бо проверка мекунем декларашона ки чиз ё чиз нашид, барои ки мо бифаҳмем медиза, намедиза. духтурошам ҳамон хел, ҳама коркорони бо буҷавӣ бояд ин чизҳоро бигем пешниҳод кунанд ва боз бек зуҳури дигар пайдо нашавад. аслан бек зуҳурвори вазирон бениҳоят бисёранд дар Тоҷикистон ва мо ин чиза прекрасно медонем. мегӯям ҳамаш бо ягон хешигарӣ ба раиси ҷумҳур доранд, а хешои раиси ҷумҳурро оказывается трогать нельзя. неки хел кор намеша, давлату давладорӣ хел намеша. мо ҳамчун як муҳоҷир, ҳамчун як одаме ки бигем андоза месупораву ва ҳамчун муҳоҷир Тоҷикистон ватанаш пул равон мекунад, ма бигем дифоъ мекунам, яъне эҳтироз мекунам, яъне изҳорот баён мекунам ки нишон битен расходое ки барои ҳар хел идо аз буҷа пул мегирен, нишон битен, ба мардум отчёт битен, пулша куҷо мекунен, чӣ хел мекунен ва барои чӣ ҳоли мардум имрӯз той назадай. гишнагӣ, ташнагӣ, беобӣ, бесветӣ, ин ҳамаш дар 21 аср ҳамаш дар ватани мо ҳай. ва ӯ авангарди 5-6 чумое ки ришошона чаптурош мекунанд, ӯ мода ҷавоб нестанд. 3-4 примерое ки дар телевизиони давлатӣ нишон месен, ӯ мода ҷавоб нестанд. барои ки мо мебинем ҳастанд, шукри худо, блогерҳо ҳастанд, камутум радио озодӣ, камутум азия плюс, ё кор мекунанд. ҳар рӯз мо хабарҳое мебинем ки дар як қишлоқ купрук нест, дар як ҷош он
ҳоли мешавад обод мешавад ба 4 здание ки дар Душанбе сохтен моро ободӣ нагин. ободӣ аз ҳамун қишлоқҳо сар мешавад. мо қишлоқием ва ҳамватанои мо қишлоқиам. ҳамун қишлоқҳо деҳотҳо бояд аввал обод бошанд ки ман бигем ки ҳо ободӣ шидеста не ки ҳичи нашидеста. мардум чӣ хеле надошт 20 сол пеш ҳозиам надора. чӣ хеле муҳоҷирон бисёр будан ҳама вақт. қариб 2 миллион тақрибан муҳоҷираи Тоҷикистон. 2 миллион аҳолии 9 миллионада ва зиёда аз 1 миллионаш дар Русия зиндагӣ мекунанд. дар чӣ хел азобҳои бо як масъалаи дигар дар навори дигар бо ин масъаларо мегем. ҳамаи чизо бояд ба рӯйшод боша. мардум да отчёт метен барои ҳар шиканҷае додагитон, барои ҳар фишори меовардагитон, барои галони делаи ҳуй мекардагии дурӯғакитон. Абдураҳмон бачаак ёшда чӣ ба шуморо дела кардаен хоини миллат задаен. видеоҳоша дидон хайм сатр мега риш мега якум митингиш барои ҳамун Мянма буд. барои Мянма агар уголовно дело ҳуй карда бошем агарам раиси ҷумҳурдам уголовно дело ҳуй кунем барои ки ӯрам дифоъ кард гуфт Мянмаро осуждат кард мусулмонҳоро геноцид карданшона. хаб ген не фақат барои сатр риш гуфтагиемша. охи бародаро ҳақ дорен. ман ҳам мегум ман ҳам зидум ки шумо сатракиёро бирасен. ман ҳам зидум ки 5-6 бевои лаққӣ мебуранд дар кӯчаҳо хоҳарои моро меқапанд ки ту чӯ сатр дохтаи сатр табка кори шумо набоша. зану модари мо чӣ мепӯша? шумо чӣ кор таъмин карден зану модарои моро ё моро кор таъмин карден ки имрӯз бигем ки чӣ хел зиндагӣ кунем. дастархонам чанқа боша, дастархони идонам гурум чанқа кандагӣ боша. шумо чӣ кор карден мада ки бо мара мегӯем ки чӣ хел зиндагӣ кунам ё накунам. мара ҳаёт ҳаёт метен. шунда ки ҳуқуқа дода кадомит бошен набошен. ай майда то болота. мардумам мегӯен 1 метр чӣ бикан лекин як хелоро мебинем модарошон дар манзараҳои калон шоҳона қавристон дахова мавзале. и дар куҷо туғри мегира? и дуруст нест. бале дуруст нест. барам ка мардума даҳанша напӯшонед. мардума натарсонед. мардум аз шумо наметарса. шумои мардум битарсед. шумои хизматгарони мардум. хизматчиёи давлатӣ ин хизматгорои мардуманд. чиза аз ёдтон набурорен ва мутмаин бошем ки мо барои ҳамватаномон мехезем, барои ҳамватаномон дифоъ мекунем. кадом дари дар куҷои дунё боша набоша тахтах мекунем барои ҳақиқату адолат. агар барои ҳамин сатри ҳиҷоб Абдураҳмона шумо хоини миллат гуфтен ман дам бизанам у печата. ман ҳам барои сатри ҳиҷоб дифоъ мекунам. шумо ҳуқуқ надорен. ба дар телевизорро бо беномусона шумо номус надорен. беномусона мегӯен не ҳеч рақам надодӣ аммо просто рекомендатсия мекунем. тасвия метем. бародар хоҳар апаё чай каси ҳастиси ба ин кор машғулӣ. рекомендовади хел намекунанд, насиҳати хел намекунанд. ки гудака биқапию бугӯ сатр та бикаш намекаши ози матра амният наметум. амнияти ту кие худуш? ту чӣ мардума ба амният метарсонӣ? мардума ба амният натарсонен, ба кормандои милиса натарсонен. мардума зулмкуниша бас кунен. дарҳол бас кунен. барои он ки мо хомӯш наместем. мо дифоъ мекунем. мо гап мезанем аз мардумон. суҳбат боқӣ бародарон. дар амони худо бошен. комментарий бинависен. фикротуна бигӯен. бо иншоалло машварат мекунем дар ин бора ҳамсуҳбат мешем. саволоятон боша ҷавоб мегем ва ягон бигем просто суҳбат кардан дар комментариҳои ягон аз ин масъалаҳои бигем гуфташуда бо машварат мекунем ҳамсуҳбат мешем фикрша мекунем. дар амони худо бошем.